дар идомаи тадбирҳои таъмини пешрафти бемайлони пойтахти мамлакат ва вусъати корҳои ободониву созандагӣ, раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар хиёбони Ҳофизи Шерозии ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт ба сохтмони кохи ақди никоҳ бо номи Қасри Бахт оғози расмӣ бахшида, дар шаҳраки 43-юми ноҳияи Фирдавсӣ иншооти наву муосири варзишӣ ва фарҳангию фароғатиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. имрӯз раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар хиёбони Ҳофизи Шерозии ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт ва сохтмони кохи ақди никоҳ Қасри Бахт оғози расмӣ бахшида, дар шаҳраки 43-юми ноҳияи Фирдавсӣ иншооти наву муосири варзишӣ ва фарҳангию фароғатиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. нахуст раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба хиёбони Ҳофизи Шерозии ноҳияи Исмоили Сомонӣ воқеъ дар қисмати ҷанубу ғарбии муассисаи давлатии Наврӯзгоҳ ташриф оварда бо лоиҳаи бунёди Қасри Бахт шинос шуданд. дар ин ҷо ба раиси шаҳр лоиҳаи кохи ақди никоҳ муаррифӣ карда шуд. иттилоъ дода шуд ки лоиҳаи иншооти мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди GM партнёрҳо тарҳрезӣ гардида, он дар масоҳати 19300 метри мураббаъ бунёд карда мешавад. фармоишгари лоиҳа мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе буда, Қасри Бахт аз бинои замонавӣ бо тарҳу намуди зебо ва муносиб барои хизматрасонӣ, таваққуфгоҳ дар масоҳати бештар аз 9000 метри мураббаъ, роҳу гузаргоҳ ва майдону гулгаштҳо иборат аст. Қасри Бахт аз бинои ду ошёна иборат буда, дар табақаи якум 8 утоқи корӣ ва дар ошёнаи дуюм бошад 2 толори барҳаво барои гузарондани маросими ақди никоҳ ҷойгир шудаанд. ба иттилои масъулин, пас аз ба истифода супоридани иншооти мазкур, 25 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин карда мешаванд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати ба роҳ мондани коргузорӣ ва хизматрасонии ба талабот ҷавобгӯ ба масъулини дахлдор дастур доданд ки зимни бунёди иншоот ба масъалаи нигоҳдошт ва бойгонии ҳуҷҷатҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, барои ин мақсад шароити зарурӣ фароҳам оварда шавад. ҳамчунин раиси шаҳр таваҷҷӯҳи масъулинро ба тарзу усули сохтмони иншооти мазкур ҷалб намуда, таъкид доштанд ки он бояд бо инобати ба роҳ мондани хизматрасонии муосиру мусоид ба шаҳрвандон дар муддати 1 сол сохта ба истифода супурда шавад. бо гузоштани санги асос, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба корҳои сохтмонии иншооти кохи ақди никоҳ Қасри Бахт оғози расмӣ бахшиданд. кохи ақди никоҳ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо Вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд мегардад. сипас дар шаҳраки 43-юми ноҳияи Фирдавсӣ, дар назди биноҳои истихоматии рақами 9-3 ва 9-4 кӯчаи деҳотӣ бо иштироки раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва роҳбарияти Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон иншооти варзишӣ ва фарҳангию фароғатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. иншооти мазкур аз ҷониби Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда, он дар масоҳати 1560 метри мураббаъ доман паҳн кардааст. корҳои сохтмонӣ ва васлу насби дастгоҳу таҷҳизоти майдони варзишӣ ва бозии кӯдакон аз ҷониби отряди сохтмонии қушунҳои сарҳадӣ ниҳоди мазкур анҷом дода шудааст. зимни шиносоӣ бо иншооти варзишӣ ва фарҳангию фароғатӣ, раиси шаҳр ба корҳои анҷомдодашуда баҳои баланд дода, бунёди чунин як иншооти муосиру замонавиро барои истиқоматкунандагони биноҳои гирду атрофи шаҳрак, махсусан ҷавонону наврасон ва кӯдакон тӯҳфаи арзанда маънӣ дод намуданд. иншооти мазкур аз майдончаи универсалӣ барои бозиҳои футбол, волейбол ва баскетбол дар масоҳати 336 метри мураббаъ, майдончаи бозию дилхушии кӯдакон ва гӯшаи машқу тамрини бадан ки бо тамоми дастгоҳу лавозимоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида шудаанд, ҳамчунин нишастгоҳ ва таваққуфгоҳ дар масоҳати наздики 400 метри мураббаъ иборат аст. ҳудуд ва атрофи майдончаҳои иншоот дар майдони беш аз 210 метри мураббаъ сабзкорӣ шуда, дар ду ҷониб ва ҳудуди иншоот нишасткурсиҳои сершумор насб гардидаанд. баҳри таъмини равшании иншоот 16 адад сутунчароғ насб шуда, истифодаи шабонарӯзии онро аз ҷониби сокинон фароҳам меорад. дар доираи корҳои кабудизоркуни 174 ниҳоли ороишии сӯзанбар шинонида шудааст ки пас аз нашъунамои хуб метавонад ин мавзеъро боз ҳам зебову назаррабо намояд. дар баробари майдончаҳои варзишӣ, бозии кӯдакона ва машқу тамрини бадан, дар ҳудуди иншоот инчунин мизу курсӣ барои бозии шоҳмот гузошта шудааст. дар доираи корҳои сохтмонӣ дар иншооти варзишӣ, роҳи назди биноҳои истиқоматӣ таъмир ва мунфаш гардида, намуди беруна ва даромадгоҳҳои биноҳо рангубор ва таъмир карда шудаанд. зимни шиносоӣ бо майдончаи универсалӣ, раиси шаҳри Душанбе бо наврасону ҷавонони шаҳрак суҳбати озоду самимӣ намуда, ифтитоҳи чунин як иншооти муҷаҳҳаз ва муосиру замонавиро ба онҳо муборакбод гуфта, дар баробари таҳсилу таълим онҳоро ба варзишу пешбурди тарзи ҳаёти солим даъват карданд. пас аз шиносоӣ бо гӯшаҳои бозии дилхушии кӯдакон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таваҷҷӯҳи масъулинро ба масъалаи бехатарии дастгоҳу таҷҳизот ва лавозимоти бозии кӯдакона дар иншооти оммавӣ ҷалб намуда, иброз доштанд ки
استفاده واسطه‌های دلخوشی کودکانه باید از جهت بخطری موافق و مناسب باشند. پس از افتتاح رسمی انشاءات ورزشی و فرهنگی و فراغتی از جانب نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه به کودکان شهرک تحفه‌های خاطروی رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی تقدیم کرده شد که خرسندی و فرح کودکان را